голҳо шояд варзишгоҳро бедор созад, вале ҷашнгирӣ аз он аст ки дар хотирот нақш меёбад ва бозиро хотирмон мегардонад. ҳамаи ишораҳое ки футболбозон баъд аз голзанӣ нишон медиҳанд ба фарҳанг, чизҳои арзишманд ва кӯдакии онҳо рабт дорад. имрӯз қарор аст оиди он ҷашнгириҳои хотирмон дар футбол ҳарф занем. моро то охир ҳамроҳ бошед. дӯстон, тамошои бозиҳои ҷолибу ҷаззоби футболиро бо 1x шавқовартар гардонед. фаворитони худро интихоб карда фоидаи пулӣ низ ба даст доред. он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони тоҷикистон бошад, то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. таланти хуби Ламин Ямал ҳамеша бо голҳои зебо ва ҷашнгириҳояш дар ёд мемонад. пас аз дақиқ равон кардани тӯб, ӯ бештар ишораи 3-0-4 бо ангуштонаш нишон медиҳад. ин танҳо рақам нест, балки посткоди ҷои ба воя расидааш рокафонда ин матаро мебошад. дар рокафонда ба воя расида ӯ комёбиҳоро соҳиб шуда истодааст ва қадрдонӣ аз гузаштааш мекунад. буциҳои ӯ низ ин рақамҳоро дорад ва парчами ду кишвари барояш шинос Марокко ва Гвинеяи Экваторӣ нақш ёфтааст. барои ситора гаштанаш ҳамин чизҳо нақши калон бозидаанд. аз Каталония ба Гана меравем. Муҳаммад Кудус ҳам бо ҷашнгириҳо аз куҷо буданашро ишора мекунад. аз шиштан дар лавҳаи таблиғотӣ то ба курсии бо даст омода шуда ӯ худро баъди голзанӣ нишон медиҳад. ин чӣ маъно дорад? ба гуфтаи Кудус, нафарони бо эҳтиром ва шоҳҳо дар чунин курсӣ мешинанд ва ӯ бо ин роҳ аз куҷо буданашро нишон медиҳад. шояд ӯ имрӯзҳо кам бо гол фарқ кунад, вале агар голзаниро шурӯъ кунад, ҳатман ин ҷашнгириро такрор хоҳад кард. барои Рафиня ҷашнгириҳо бо оилааш рабт дорад. ҳамлагари бразилӣ таҳти роҳбарии Ханси Флик дурахш дорад ва ҳамеша як ангуш ба осмон ва дигаре ба нишастгоҳҳо равон мекунад. ӯ ин корро барои фарзандаш Гайл анҷом медиҳад ва ӯро ишора мекунад. бо омадани Флик Рафиня худро дубора эҳё намуд ва 22 гол 11 ассист дар ин мавсим ба қайд гирифтааст. бо ин суръат мо ҳатман Рафиняро бо ҷашнгириҳояш зиёд хоҳем дид. Виктор Йохенес фикр намекунам ки оилаи худро бо ҷашнгирӣ ишора карда бошад. форварди шведӣ ки дар Португалия шоҳкорӣ мекунад, бо ҷашнгириаш ҳунарманд Бейнро ба ёд меорад. баъди голзанӣ ӯ бо дастонаш рӯяшро мепӯшонад ва гӯё ки рӯйпӯш месозад. ӯ мегӯяд ки касе ӯро пай намебурд то он даме ки ӯ ин ҷашнгириро иҷро намекард. аз як маҳал дар Аврупо баромада 22 гол дар 19 бозӣ задан ҳунари хуби Йохенесро нишон медиҳад. ҷашнгириаш бошад зебогии хосе ба футбол ворид кард. акнун вақт нишон медиҳад ки ӯ ин корро дар топ лигаҳо анҷом дода метавонад ё не. акнун мегузарем ба фараони мисрӣ Муҳаммад Салоҳ. ҷашнгириҳои Салоҳ дар бозиҳои охир ҷолиб менамоянд. ҳамлагари мисрӣ баъди голзанӣ нақши камонварро иҷро мекунад. вақте ки аз Салоҳ оиди ин пурсиданд, ӯ чунин посух дод ки ман турнири UFC-ро тамошо мекардам. рақобати Алекс Перейра бо Исраэл Адесаня. вақте ки Адесаня рақобати дуюмро муқобили Перейра пирӯз шуд, ӯ ҳамин хел ҷашн гирифт. ба ман писанд омад ва ман хостам ки ин чизро такрор кунам. ин маънои чуқуре надорад. танҳо нафаре ки муҳорибаи омехтаро дӯст медорад. дар охир Кай Хаверц. ҳамлагари олмонӣ баъди голҳои муҳимаш дастонашро ба гӯшаш бурда забони худро мебарорад. шояд ин ҷашнгирӣ аз Неймар гирифта шуда бошад, вале дар бозиҳои тими миллӣ Кай варианти худро нишон дод. ҷашнгирии Хаверц аз хушҳолӣ ва озодӣ ишора мекунад ки таҳти роҳбарии Микел Артета ба даст овардааст. бо 14 гол дар ҳама мусобиқот Хаверц борҳо ин корро такрор кард. боз кадом ҷашнгириҳо дар ёди шумо мондааст? ҳатман дар ин бобат дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.